чисто барои бачакои ошиқи канали таҷикме дард меҷиқайду ишқ мара сарте суратҳои якҷоя таги сояра дарте дига намехона ишқи на ягон хотирата фарқимон рӯзҳои пеша ба рӯзҳои ҳозирата меҳри те зиёд шидай не ки нисбати сум баҳонаё чат кадай мати хела шидай дур падруд асалима гарчанде дардоварай ад нашени мавт оқибат бо марговарай маҳбоаш гуфтама мурдум мебини таги хокум дили сӯзон ашки чашм рехта дадруни гуробум находиш идате зара накард фойда ғайри гап шинав шидани модарат шедай монда чанд қадар дорай диштим тоқат кардӣ медонам чанд қадар сахтирам дидим ёдам ё не чӣ ба нагуфте ки як бор чӣ ба ман мехонам чӣ ба сахтирам мебиним ҳарду сӯхта гирёнем гар бо сӯзум оташтии сабабгориш меҳрам буд гап назадӣ коре кардам мададгориш феълит буд метонисти гардоним бугӯй роҳат ҳастай хато накардии кора барқасд нигоҳ накарди қафо гар бо сӯзум оташтии сабабгориш меҳрам буд гап назадам коре карди мададгориш феълит буд метонисти гардоним бугӯй роҳат ҳастай хато накардии кора барқасд нигоҳ накарди қафо бас авра чӣ корест бек ҳамадо